солимии инсон гавҳари ноёб аст, ки рушду нумӯи давлату миллат, ташаккули тарзи ҳаёти солим ва муносибати масъулиятнок нисбат ба солимии бадан ба сатҳи маърифату маданияти ҳар фарди ҷомеа алоқаи зич дорад. бунёд ёфтани марказ ва осоишгоҳҳои солимгардонӣ аз ҷониби соҳибкорон дар шаҳру навоҳии кишвар аз рушди бемайлони тибби хусусӣ дарак медиҳад, зеро солимии инсон гавҳари ноёб аст. вақте ки мо мебинем дар чӯраи гардан агар остеофит пайдо шуда бошад, остеофит ин беҳад нозук аст. вақте ки остеофитҳо пайдо мешаванд, устухонҳо паҳн мешаванд, аз дарун гӯштҳоро зер мекунад, аз дарун ҷои торҳои асабро танг мекунад. ва вақте ки мо аз берун ё маҳз мекунем ё ки ударни техника мегзаранд ё маҳзи манолӣ мегзаранд, дар он лаҳза беҳад эҳтиёт шудан дар кор ки агар мо аз берун зер кунем, метавонем торҳои асабро осеб бидиҳем ва ба тамоми узви инсон зарар мерасонад. мо дар маркази худамон ба ҳар як беморе ки ба мо муроҷиат мекунад ё ки ҳар як шаҳрванде муроҷиат мекунад, мо бо кафолат кор мекунем ва бо кафолат кори худро ба анҷом мерасонем. барои кафолат гирифтан ё ки барои чӯраи гардан рохшу дидан ҳатман томография дар кор. ҳатман агар томография кардед, аз болои аз рӯи томография дида мешавад ки ҳамин чӯра тавбатшаванда ҳаст ё на тавбатшаванда. ба кор шурӯъ намудани осоишгоҳи солимгардонии Сутунмоҳра дар ҷамоати деҳоти номонрозиқи шаҳри Ваҳдат бо мақсади рушди маҳал ва бо дастовардҳои арзанда ва дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни пуршукӯҳи 35-солагии истиқлоли Давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми қаламрави ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия ва корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар бахши солимии аҳолӣ арзёбӣ мегардад. ҳар рӯза беморҳои занона, кӯдакона ба инҷо муроҷиат мекунанд. беморҳоро маҳз гирифта, маҳз барои саломатии инсон беҳтарин аст. гардиши хунро беҳтар мекунад. ба ғайр аз маҳз бо инҷо банка дармонӣ дорем, барқ дармонӣ дорем. албатта ки ҳамаи ин барои саломатии инсон фоидаи зиёд дорад. бемороне ки аз дарди Сутунмоҳра танқисӣ доранд, албатта ки баъди ташхиси духтурон метавонанд ба мо муроҷиат намоянд ва мо кору фаъолияти худро ба онҳо. имрӯзҳо бемориҳои Сутунмоҳра хеле ҷавон шуда дар ҳама синну сол ба назар мерасад. одатан дар одамони фарбеҳ касалиҳои гуногуни Сутунмоҳра ва банду буғумҳои пой зиёдтар ба вуҷуд меоянд. сабаб дар он аст ки пойҳо ҳамчун узви ҳаракат тамоми вазнинии ҷисмро мебардорад. дар канори бандҳо остеофити устухон ба вуҷуд меояд ки ба бофтаҳои атроф таъсири номусоид расонида боиси сар задани буғум дард мешаванд. дар осоишгоҳи табобати бемориҳои Сутунмоҳра бештар бо устухондармонӣ, маҳз ва барқдармонӣ зина ба зина табобат сурат мегирад. 25 сол шид ки дар Москва зиндагӣ мекунем. ами осоишгоҳи Бахтиёр Шоева шинидем, табобат омада. зоном қад намешуда. ҳозир хеле қад шидестай. 2 рӯз шида миҷадаем, шукронаи худо ки хеле шур нигоҳ бин мекунанд, коргарош нағзай, муомилашо нағзай, ҳавои Тоҷикистон нағзай, афтоби хушрӯ нағзай. одам дар саҳни ҳами осоишгоҳ зиқ намешавад. ай хоб мехезӣ вай афтовай, тоб бегонира афтовай. муомилаи хуши ҳами коргарои ҳами осоишгоҳ бисёр ба ман маҳқул шид.
камҳаракатӣ хавфи дигарро пеш меорад. фарбеҳ шудан зиёдшавии вазни бадан барои сутунмӯҳра гаронӣ мекунад ва шохачаҳои байни муҳраҳои сутунмӯҳра ки вазифаи ҳаракатдиҳандаи сутунмӯҳраро иҷро мекунанд ба вазни зиёд тоб наоварда осеб меёбанд. аксари бемориҳои асаб ва ҳатто бенаслӣ аз иллати сутунмӯҳра бармеояд. шахсоне ба бемориҳои грижа диск яъне чораи миён гирифтор буда чунин аломатҳоро дар бадан эҳсос мекунанд. дардҳо дар чорбанди миён ба мисли сӯзанзанӣ ҳангоми хаму рост шудан дардҳо зиёд мешаванд, дар миён беқувватӣ пайдо мешавад. ба бемориҳои чораи сумура яъне грижа диск ва банду буғумҳо шахсоне гирифтор мешаванд ки аз ҳад зиёд борҳои вазнин мебардоранд ва аз ғизоҳои носолим истеъмол мекунанд. ҳангоми бардоштани борҳои вазнин фишор ба муҳраҳо зиёд мешаванд. дар ин ҳолат бемориҳои сумура ва банду буғумҳо ба амал меояд. бино ба изҳори мутахассисони осоишгоҳ маҳз танҳо пас аз муайян шудани беморӣ амалӣ мегардад. устухондармонӣ ва маҳз пайдост ки боиси оромии асаб ва барқароршавии банду буғумҳои тамоми бадан мебошад. стумура сохтори асосии пуштибони бадани инсон ба шумор меравад. стуни стумура ҳамчун такягоҳ дар бадан ва муҳофизати ҳаромағз мебошад. нақши стумура кори муқаррарии узвҳои дохилиро муайян мекунад ки ҳаромағзро дар бар мегирад ки аз он асабҳо ба ҳар як нуқтаи бадан мешитобанд. осоишгоҳи табобати сутунмӯҳраи деҳаи чашмаи шаҳри Баҳдад агарчи навтаъсис аст, вале бо эътимод, бо боварии нек ба фардо самимона ба табобату муоинаи беморон пардохтааст. аз ин ҷост ки корафтодагон аз шаҳру ноҳияҳои гуногун бо умеди шифо ёфтан ба ин даргоҳ рӯ овардаанд. табобат ва муолиҷаҳои мутахассисони осоишгоҳ даво бахшидани дарди беморон дар муддати хеле кӯтоҳ буда барқарор ва баргашт ба ҳаёти муқаррарист. бунёд шудани осоишгоҳ, сабз шудани ниҳолаки дар як гӯшаи диёр қадамест барозанда ҷиҳати тақвияти солимии аҳолӣ ва шукуфои тоҷикистони азиз ва иқдоми созандаву меҳанпарастиву инсондӯстӣ маҳсуб меёбад.